салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 8 декабр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Ба ҳайати нави комиссиони марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон ки аз ҷониби президент Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод шудааст, намояндагони ҳизби социал-демократии Тоҷикистон шомил нашуданд. аз ин пеш дар хабари дафтари матбуоти президент гуфта мешуд ки ба ҳайати нави комиссион намояндагони тамоми ҳизбҳои расмии Тоҷикистон ворид мешаванд. дар суҳбат бо Азия Плюс муовини раиси ин ҳизб Шокирҷон Ҳакимов аз ин тасмим интиқод карда гуфтааст ки ин нишондиҳандаи камбуди иродаи сиёсии раҳбарияти кишвар аст. ҳафтаи гузашта Эмомалӣ Раҳмон бо судури як амр рӯзи баргузории интихоботи парлумонии Тоҷикистонро ба 1 марти соли 2015 таъин кард. раиси дастгоҳи комиссиони интихобот ва райпурсии Тоҷикистон Абдуманнон Додозода дар суҳбат бо Озодӣ паҳлӯҳои нави кори ҳайати ин ниҳодро чунин шарҳ дод. бо назар доштем таклифҳои ҳизбҳои сиёсӣ, бо назар дошти тавсие ки чихел гуфтам аз ҷон дафтари созмони амну ҳамкорӣ буд ки имсол зиёд ҳаст, инам як маротиба кам карданд. яъне миқдораш аз 8000 то 4000 кам карда шуд. ҳозир акун 4000 сомонӣ месупорад шахсоне ки номзад ба вакилии маҷлиси намояндагон мешавад. ин фақат ба ҳамин дахтор аст. ва шакли пурраи суҳбати ҳамкорам Фарҳоди Милод бо Абдуманнон Додозода дар сайти радиои Озодӣ дастрас аст. рӯзи душанбе оҷонсии зидди коррупсияи Тоҷикистон аз боздошти Раҳим Шарифзода, раиси додгоҳи иқтисодии шаҳри Душанбе хабар дод. ин шахс барои гирифтани $7000 ришва ҳамроҳ бо 2 ёвараш боздошт шуд. инак 10 рӯз аст ки ӯ дар боздоштгоҳ нигаҳ дошта мешавад. ин маблағро додрас барои бекор кардани таъиноти додгоҳӣ аз як сокини Душанбе талаб карда будааст. тафтишоти пешакӣ идома дорад. дар Душанбе дар синни 31 солагӣ ба таври норӯшан писари Қурбон Чолов, фармондеҳи собиқи фронти халқи Панҷшер Холов даргузашт. Панҷшер Чолов як тоҷир ва соҳибкор буд ва дар шаҳри Душанбе маркази тиҷоратиеро зери номи Панҷшер соҳибӣ мекард. исми Панҷшер Чолов боре дар гузориши телевизионии ниҳодҳои қудратӣ чун масъули як садамаи автомобилӣ дар ҳолати мастӣ зикр шуда буд. хешовандон мегӯянд баъди марги Қурбончолови 54-сола дар таърихи 5 ноябр писар гирифтори маризии номаълум мешуд ва бо вуҷуди муолиҷаву зери назари табибон буданаш ногаҳон шаби 8 декабр даргузашт. ҷанозаи ӯро ба кӯлоб бурданд. андозаи хати роҳи оҳани Эрон, Афғонистон, Тоҷикистон, Қирғизистон ва Чин баҳси ҷадидеро миёни 5 кишвари минтақа ба бор овардааст. баҳси тарҳи хати роҳи оҳане ки аз Эрон шурӯъ мешавад ва бояд бо убури кишварҳои Афғонистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон то Чин бирасад, намояндагони ин 5 кишварро имрӯз 8 декабр дар Душанбе сари мизи гуфтушунӣ ҷамъ овард. масъала ин аст ки андоза ё ҳаҷми роҳҳои оҳане ки Эрону Чин доранд аз андозаҳои роҳҳои оҳани Тоҷикистону Қирғизистон фарқ мекунанд. релс ва чархи роҳҳои оҳани Тоҷикистону Қирғизистон замони шӯравӣ бо паҳнии беш аз 1.5 сантиметр, вале чархҳои қаторҳои Эрону Чин бо андозаи камтар бунёд мешаванд. ҳамин боис шудааст ки ҷонибҳо ҳанӯз ба як қарори мушаххасе нарасиданд. сохтмони тарҳи роҳи оҳани Эрон, Афғонистон, Тоҷикистон, Қирғизистон ва Чин 4 сол пеш аз ҷониби Эрон пешниҳод шуда буд. ва барои дарёфти ахбор ва видеои бештар ба сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.